бозори ҷаҳони бозургон ярмаркаи бузургтарини фурӯши либосҳои мактабӣ ва лавозимоти хонишро пешниҳод менамояд. дар бозори ҷаҳони бозургон барои хонандагон интихоби васеи шиму костюм, либосҳои ягонаи духтарона, дафтару қалам ва дигар ашёи зарурии мактабӣ бо нархҳои дастрас фароҳам аст. ярмарка аз санаи 28 июл то 9 сентябр амал менамояд. илова бар ин бозор дорои растаҳои маҳсулоти хӯрокворӣ мебошад, аз ҷумла меваҷот ва сабзавоти тару тоза, дуконҳои фурӯши гӯшт бо нархҳои нисбатан арзон. тафовут дар он аст ки дар бозори ҷаҳони бозургон нархи маҳсулоти хӯрока бахусус гӯшт нисбат ба дигар бозорҳои шаҳр арзонтар аст, зеро савдогарон дар ин ҷо давоми як сол ройгон фаъолият менамоянд. ин ба арзон будани маҳсулот мусоидат мекунад. ҳамчунин дар ҷаҳони бозургон шумо метавонед маҳсулоти гуногунро пайдо кунед. молҳои рӯзғор, масъулаи сохтмонӣ, маводҳои шустушӯӣ, матоъҳои рангоранг, пойафзулҳои босифат, либосҳои мардона, занона ва кӯдакона, ҷавоҳирот аз тилло ва нуқра, курпаи болин ва дигар маводи зарурии рӯзмарра. аз маркази шаҳр то бозор нақлиётҳои мусофиркаши ройгон амал менамояд. суроға шаҳри турсунзода, маҳаллаи 5 собиқ котелний. телефон барои тамос 987 55 05 17. бозори ҷаҳони бозургон, макони хариди арзон ва босифат.